нафароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва агар аз дарди дандон азият мекашанд, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Ба ҳама намуд дарди дандон муолиҷа месозанд. Аз номи юристиҷаи муроҷиат кунен, скидкатон мекунанд. Стоматологияи бародарони тоҷик дар шаҳри Москва. ассалому алайкум ба ҳар як нафаре ки айни ҳол навори моро тамошо карда истодааст. Имрӯза навори мо ҷавоб ба саволҳое ки дар комментарияҳо ба мо нависонда равон кардем ва пеш аз хондани комментарияҳо оиди як чизи дигар ба шумо ҳозир мефаҳмонам, яъне ки ҳамирам савол ҳаст, мегӯем агар хато намекунем. Бисёре аз нафарҳо беҳад бисёр савол додагиянд ки давоми киное ки шумо пешниҳод карден кай мебирояд, яъне ки агар нафарҳои дидагӣ набошанд бидроен як кино мо пешниҳод кардагием, номуш баъд аз ҷудоияй. Амура тамошо кунен. Ва дар ҳамин мавзӯъ савол додагӣ ҳастанд ки давомша кай мебирорен, беҳад бисёр пурсон шудагиянд. Бародарои азиз, мо як камтарша ба навор гирифтагӣ ҳастему, ками дигаш мондагиай. Иншааллоҳ кӯшиш мекунем ки дар рӯзҳои наздик ҳаму филма пешниҳоди шумо бигардонем. Морам дар фикри бировардани дуюм қисми ҳаму филм ҳастем ва боварӣ дорам ки хатогиҳое ки дар якум қисмаш кардем, кӯшиш мекунем дар дуюм қисмаш ӯ хатогиҳоро ислоҳ кунем. Ва бисёри нафарҳо боз нависанд ки кинои шумо аз ҷиҳати мисол монтаж мегирем ё ки ба наворгирӣ мегирем ё ки маънои кино, мазмуни кино суст буд. Бародарои азиз, мо ягон мактаби кинорежиссёрӣ надорем дар иҷа. Мо ҳаму ба фаҳмиши худмон ва нависонда ва ба навор гирифтем, монтаж кардем, пешниҳоди шумо гардондем. Ва ҳар касе ки ӯро тамошо карда боша, мазмуни киноро аллакай фаҳмидагӣ ҳастай. Ҳазор раҳмати калон ба нафарое ки суханҳои хуб нависанд оиди ҳаму чизу ва моро мотиватсиямона зиёдтар карданд ки мо давоми ҳамуро тезтар пешниҳоди шумо бигардонем. Акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Алиева Гулӣ нависад: салом акай Сорбон, раҳо кай кушода мешаванд? Аниқ нест? Мутаассифона аниқ нестай. Ислам Тивей нависад: салом бародар, дар бораи граница видео кун. Бародари азиз, мо кӯшиш мекунем ки хабарҳо ё ки ҳамин новустиҳои ҳаррӯзара оиди парвозҳо ва границаҳо пешниҳоди шумо бигардонем. Вале лекин дар иҷа ҳастанд баъзан паст мафкураҳое ки фикр ақидаи ҷазири худшона дар ҳамиҷа баён мекунанд ва мегӯянд ки мақсади гап бигирем, мегӯянд дар баъди ҳама зади ба навораҳои дар бораи рейсҳо ё ки границаҳо барзами ӯе ки талабгори ҳамин чизҳо мардум ҳастанд. Агар ки ҳамин чиза талаб накунанд ва тамошо накунанд, ма дар ҳамин бора видео намекунам. Дар ҳоле ки талаб мекунанд, савол метиҳанд, ма ба хотири ҳамин нафарҳо гап мезанам ва мефаҳмонам бародарони азиз. Лекин мутаассифона дар борашон ҳоли ягон ахбороти аниқ бигем шидагӣ нестай. Салимов нависад: акама чорум курс ҳастам. Дарсҳои ҳарбимон 20 декабр тамом шуд, лекин печатша моҳи август мезананд. Марам хизмат мекунам як сол ё ки не? Бале, ҳар касе ки вайни кафедра хондагирам ҳастай, вай барои ба кор дуромаданаш як сол хизмат мекуна аввал. Мисол мегирем, агар дар ҳамин қонуне ки тағйири иловаворӣ чид омада шудагӣ ҳастай ки шахсиятҳое ки мехоҳанд ба коррупсия, суд, прокуратура, ана ҳамин ҷоҳо вазорати адлия кор ва фаъолият кунанд, аввалан бояд ӯо хизмат кардагӣ бошанд, яъне ки хизмат мекунанд ва баъдан дар ин самтҳо метавонанд ки кор ва фаъолият кунанд. Лелин Тивей нависад: акай Сорбон, ҳамин суми хизмата чени границаҳо ждатш кардем. Аниқ нашидаи суми хизмат? Мутаассифона не, бародари азиз. Муҳсидин нависад: ассалому алайкум бародар, ҳамин корманди гаира ба навор гирифтан мумкин ҳаст ё ки не? Чунки баъзе гаиҳо мегӯянд та ҳақ надорӣ моро сиёмка кунӣ. Дар қонунгузорӣ омадагӣ ҳаста ё ки не? Ҳамира бифаҳмон. Чунки дар як видеои дигатам гуфтагӣ мумкина, гаи мегӯяд мумкин нест. Кадомита бовар кунем? Бародари азиз, дар ҷавоби саволи худат ман ҳозир сухани як нафара мегӯм, шояд ки бовар кунӣ. Яъне ки вазири МВД-и Ҷумҳурии Тоҷикистон Раҳим Рамазон дар як паёми нишастии худаш қайд карда, гуфт оиди ба навор гирифтани кормандони мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ. Яъне гуфт ки дар қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон омадагӣ нест ки коргари гаира ё ки милитсияра ба навор гирифтан маънай, вале ба истиснои баъзе ҳолатҳое гуфт ки
мисол мегирем, агар баъзан нафарҳо ба навор мегиранду дар шабакаҳои интернетӣ мепартоянд ё ки шаъни шарафи ҳамун корманда паст мезананд, ба ҳамин хотир ва фикри ақидаи хича вазир гуфт ки ҳамин чизҳо дуруст нест, лекин гуфт ки кормандигаи умуман мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқа ба навор гирифтанша қонунгузории худмон ягон хел манъ кардагӣ неста, яъне ки иҷозат ҳаст. Ҷамолиддин ТВ нависад: акаи Сорбон ҳамин канали моро як реклама мекардем, бародаро дастгирӣ мекарданд. Бидроин ҳама касае бародар монда обуна бишен ва дастгириш кунен ки ягон контенти хуб пешниҳоди шумо бигардонам. Норматов нависад: ассалому алайкум акаи Сорбон, илтимос дар Россия омадан через кадом давлат мумкин аст? Илтимос як видео кунед. Через ягон давлат мумкин нест барои шаҳрвандаи ҷумҳурии Тоҷикистон Федератсияи Россия дохил шидан. Афзал Акбаров нависад: салому алайкум брат, дар бораи налоги блогеро гап зан, киҳо метавонанд налог супоранд? Бародари азиз, налога танҳо блогеро намесупоранд, яъне ки дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон омадагӣ ҳастае ки ҳар нафаре ки фоида аз чизе ба даст меёрад, бояд андози ӯра ба давлат пардохт кунад. Яъне дар иҷа гуфта мешавад ки блогер ё ки анаму артистҳо ё ки актёрҳо, умуман ҳар касе ки даход дорад, вай бояд налогша ба давлат бисупорад. Лекин ҳоло муқаррар шудагӣ нестай анамин мақсад суммае ки блогерҳо бояд пардохт кунанд барои андозихӯчон аз даромадшон. Бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. узр ки ҳамаи саволҳоро нахондем, чунки бисёре саволҳо боз такрорӣ ҳастанд. барномаҳои нави моро интизор бошед. ҳазор раҳмати калон барои дастгириётон. дар канали Юрист TJ обуна шидана фаромӯш намекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.